дуруд ба ҳамаи онҳое ки ин соат моро мебинанду мешунаванд. Ин канали Барсатиҷи аст ва ман Муҳаммад Гаиров ки ин ҷо дар бораи бурду бохти Барселона мегӯям. Дар оғоз аз ҳамаи шумо даъват мекардам ки ба канал обуна шавед ва лутф мекардед агар поёни ин навор як лайк мегузоштед. Бародарони зодуздоштаро ба рӯзи мавлудашон табрик мегӯям ва барояшон саломатӣ, барори кор ва албатта киссаи серпулро таманно дорам. Инак расидем ба як эл классикои дигар. Рӯзи панҷшанбе дар доираи бозии ҷоми Испания Барселона дар Сантьяго Бернабеу бо ҳарифи ҳамешагии худ Реал Мадрид во мехӯрад. Бояд гуфт ки ин бозиҳо аз ду дидор иборатанд. То он ки тахмин занем ки хави бад аз як бохти хеле аламовар аз Алмерия киҳоро ба майдон меорад, мехостам ба омори вохӯриҳои Барса ва Реал як назар кунем. Дар ҷоми Испания Барселона ва Реал 35 маротиба вохӯрданд ва 12 маротиба Барселона ва 15 маротиб Реал шаҳди ғалаба чашиданд. 8 бозии дигар мусовӣ анҷом шудааст. Албатта дар мусобиқоти дигар ин рақамҳо тағйир меёбанд. Ду бозии охири дастҳо бошад бо ҳисоби якхелаи 3-1 бар нафи якдигарӣ поён ёфтааст. оне ки Барселона ва Реал ҳарифи ҳамешагӣ ва сарсахти якдигаранд тамоми олам медонад ва ин аст ки бозии миёни ин дастаҳоро эл классико меноманд. Аммо рости ин эл классикоҳо замон будани Месси, Хави, Иньеста ва Пуёл аз як тараф Роналдо, Марсело, Рамос ва Ди Мария аз тарафи дигар ба сатҳи баландтарин расида буда, ҳатто садҳо шабакаҳои телевизион дар олам онро мустақиман намоиш медоданду контролҳои букмекерӣ миллионҳо доллар кор мекарданд. Ҷангу даъвои мухлисони ду тим бошад як вақтҳо қариб ба оғози ҷанги севуми ҷаҳон биёрад. ӯ ғото гуфти бобои ғулом эл классико буду Реалу Барселона. Намедонам ки айни замон бо Левандовски, Дембелеу, Рафиня ва Бензимау, Винисиус, Карвахал чӣ хел онро эл классико гуфтан мумкин, аммо барои шукӯҳу шӯҳрати онро поён накардан ин унвонро аз ин вохӯрӣ намегиранд. Бошад эл классико значит эл классико. Бигузор овозаи Рустам беҳ аз Рустам бошад. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед шаби панҷшанбе Барселона дар меҳмонӣ дар доираи Кубоки Испания бо Реал Мадрид во мехӯрад. Барои бозам шавқарта шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менӯи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхоҳдаста то $10, яъне то 100 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участие в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. ҳамчунин агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод TG Barsa ворид кунед, то ба шумо ҳамчун бонус дар ҳисобатон $100 мегузарад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Барселона ба ин бозӣ дар ҳоле меояд ки ҳамагӣ 3 рӯз пеш бозии даври навбатии Ла Лигаро бар дастаи нимполадҷони чемпионат Алмерия бо ҳисоби 1-0 бохт. гуфти Ҳуго Пол бохта худо ҳамиқа мекунад. дар давоми бештар аз 90 дақиқа Барселона ҳамагӣ як зарбаи рост ҷониби дарвозаи Алмерия заду халос. Якто дигар аз дасти Барса чизе наомад. шояд бох аз Манчестер Юнайтед дар Лигаи Аврупо таъсир кард ё шояд мусовии Реал Барсаро аз ҳад зиёд бепарво кард ки шогирдони хави муқобили Алмерия чизе карда натавонистанд. хави баъди ин бозӣ аз кулли мухлисони Барселона узр пурсида гуфт ки мо ягон хел баҳона надорем. қисмати якуми бозӣ аз ҳама қисматҳои фач дар тӯли мавсим буд. як рӯз пеш аз ин Реал бо Атлетико мусовӣ кард ва бисёриҳо ғалабаи Барсаро пешгӯӣ карда каталониҳоро аллакай чемпион ҳам унвон карданд. ана инро пеш аз пода чангдозӣ мегӯянд, аммо чӣ хеле ки дидем Алмерия дандонҳои худро нишон дода Барселонаро дар мондани як қадами дигар ба чемпионӣ сахт пешпо дод. Реал бошад аз Мадрид дур нарафта бо Атлетикои Диего Симеоне вохӯрд ва натиҷаи бозӣ барояш чандон хуш набуд, зеро Реал танҳо дар охири бозӣ тавонист ки ҳисобро баробар кунад. гандикап бошад миёни Барса ва Реал ҳанӯзам 7 холро ташкил мекунад, яъне дастҳо ба ин бозӣ қариб ки дар як ҳолат меомаданд, ҳарчанд ки дилхоҳдидори Реал ва Барселона чӣ дар доираи Ла Лига, чӣ дар доираи ҷом ва ҳатто як мусобиқаи байни фермерҳом аз варақи тоза сар мешавад, яъне ки кай ва бо чӣ ҳисоб ба кӣ бурду бохт дар ин ҷо ягон аҳамияте надорад. акнун биёед бинем ки кадом бозингарон метавонанд дар эл классико муқобили дастаи Карло Анчелоти бозӣ кунанд. пештоз бояд бигӯем ки бо эҳтимоли зиёд хави хос чанд нафар аз бозингаронро барои эл классико дар бозӣ бо Алмерия истироҳат диҳад, аммо натиҷаашро мо шумо дидем ки чӣ шуд. ба ҳар ҳол албатта Марк-Андре Тер Штегенро бояд дар дарвоза монад. шояд хуб мебуд дар ин бозӣ ҷуфти муҳофизони марказӣ аз Араухо ва Кристенсен
Кристенсен иборат мебуду, Кунде ва Балдиан дар канорҳо бозӣ мекарданд. Зеро Эрик Гарсия дар бозӣ бо Алмерия худро ба ҳама маъно нишон дод. Сегонаи хати миёнаро айни замон дар Барселона бе Де Йонг ва Бускетс тасаввур кардан мумкин нест. Албатта Роберторо бо назардошти он ки тамдиди шаҳрномааш аз натиҷаи мусбии бозӣ бо Алмерия вобастагӣ дошт, иваз кардан мумкин, зеро ба фикрам баъди бохти Барселона ин бача чандон ҳолати равонии хуб надорад. Аз сабабе ки Левандовски, Педри ва Дембеле ҷароҳат доранд ва иштироки Ансу Фати зери суол аст, ростӣ намедонам киро дар ҳамла Хави бовар мекунад. Аз кунҷои ҳамла фикр мекунам Хави, Гави ва Рафиняро дар ҳаят мемонад, ҷои Левандовскиро бошад Ферран Торес хоҳад гирифт. Барселона бо бох аз МЮ аз як фронт халос шуд, аммо фронти дуюм ки ҷоми Испания аст барои Барселона хеле лозим аст, ҳарчанд ки чемпионӣ дар Ла Лига дар ҷои аввал меистад. Албатта бозиҳои ҷом аз бозии рафту баргашт иборатанд ва имшаб танҳо бозии якум аст, аммо мо борҳо дидаем ки тақдири рохат дар бозии якум ҳам ҳал шудааст. Реал албатта бохти охири калони худро аз Катониё фаромӯш накардааст ва дар Сантьяго Бернабеу дар ҳузури мухлисони худ албатта мехоҳад қусури он бохтро барорад. Барои Хави бошад зарур аст ки исбот кунад ки бох аз Алмерия як ноомади кор буду вазъият таҳти контрол аст. мо ҳам вақтро контрол мекунем то ин бозии зеборо тамошо кунем. бори дигар хотиррасон мекунем ки Эл Класикои навбатӣ дар майдони Реал Мадрид шаби 2 март ба 3 март баргузор мегардад. барои имрӯз тамом ба Барселона ва мухлисону ҳаводоронаш барор мехоҳем. аз шумо даъват мекунем ки дар канали мо обуна шавед ва поёни ин навор як лайкро зер кунед. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.